ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, мухлисон ва алоқамандони футзал. Дар идомаи бозиҳои даври даҳуми мусобиқаи Суперлигаи футзали Тоҷикистон имрӯз ду дастаи шаҳри Душанбе, ду дастаи пойтахти кишварамон, клуби марказӣ варзиши Артиш ва Истиқлол бо ҳам рӯбарӯ мешаванд. Аслан ин ҳафта рақобатҳо миёни ин ду бошгоҳ ҳам дар доираи Суперлигаи футзали Тоҷикистон, ҳам дар доираи чемпионати кишвар дар назар аст, зеро рӯзи 9 август моро рақобати мавқуф монда бо иштироки ин ду даста интизор аст ки он бозӣ низ бисёр ҷолибу дидани сурат гирифтанашро тахмин карданамон мумкин. Хуб, дар ҳоли ҳозир дастаҳои Артиш ва Истиқлол агар ба ҷадвали мусобиқа назар андозем, аз ҷумлаи тимҳое ҳастанд ки яке дар зинаи сеюм, дигаре дар зинаи панҷум мавқеъ гирифтанд. Набарди имрӯза албатта аз он ҷиҳат муҳим аст ки дар сурати касби имтиёз барои дастаи Артиш имкон ҳаст то боз ҳам анамин наздикиро бо дастаҳои дигаре ки дар ҷадвал дусе зина аз онҳо боло қарор гирифтанд нигоҳ дорад. Вале дар сурати бохт албатта Истиқлол имкон пайдо мекунад мавқеи худро мисли Сипар дар сегонаи аввал мустаҳкам кунад ва ҷои ёдоварист ки Соро компания пешсафи ягона дар мавсими кунунии мусобиқа ба ҳисоб меравад. Хуб, дӯстони гиромӣ, болотар гуфтем ки ин бозӣ дар маҷмӯаи варзиши толори донишгоҳи миллии Тоҷикистон сурат мегирад ва ба ғайр аз ин бозӣ боз як рақобати дигари муҳиме ки ба нақша гирифта шудааст бо иштироки дастаҳои Сомон ва Душанбе низ дар ҳамин майдон расо соати 20 бо вақти Душанбе бояд баргузор шавад. Хуб, барои мо ҳаятҳои аввалияи ҳар дастаро пешниҳод карданд. Ба пурраги ҳайати дастаҳо ва шахсони дигари масъулро баъд аз чанд лаҳза барои шумо муаррифӣ хоҳем кард. Муродулло Алиқулов, мураббии дастаи Артишро ин лаҳзаҳо мо шумо мебинем ва ҷои таъкид аст ки дар бозии имрӯза гурӯҳи доварон бо роҳбарии Суҳроб Сатторов, довари дараҷаи ФИФА аз шаҳри Турсунзода кор мекунанд. Ба ӯ Сафаралӣ Маҳмадизода аз Душанбе баъси кӯмакдовар ёрӣ мерасонад ва довари эҳтиётӣ Мирзомурод Абдурашиди Мирзомурод аст, он низ аз шаҳри Душанбе мебошад. Сони Асанҷи ин дидор Шаҳром Қурбонов аст. Хуб, бозӣ дар арафаи оғозёбист ва аз маркази майдон бозигарони дастаи Истиқлол тӯбро ба бозӣ дароварданд. Хуб, нозири доварон Каюмар Сулаймонов аз Душанбе, комиссари бозӣ Фаридун Атоев, он низ аз шаҳри Душанбе мебошад. Хуб, ҳаятҳоро акнун барои шумо гуфта мегузарем дӯстони гиромӣ ва шурӯъ мекунем аз дастаи мизбон клуби марказӣ варзиши Артиш ки имрӯз бо пиранҳои ранги сурх бозӣ дорад. Дар маҷмӯъ панҷгонаи аввали ҳайат аз бозигарони зерин иборат аст. Инҷо аллакай аввалин вазъияти хатарнок бо иштироки бозигарони Истиқлол ба миён омад, аммо дарвозабон онро бартараф кард. Хушбахти Суев рақами 76 дар хади дарвозаи дастаи Артиш аст. ҳоло бояд ин ҳуҷумро бубинем ки бо чӣ ҷамъбаст мешавад, баъдан дар бораи ҳайат гуфта мегузарем. дар баробари хушбахти Суев имрӯз бозигарони дигаре ки дар майдон ҳастанд: рақами 7 Амирҷон Раҳимов, рақами 12 Некрӯз Идиев, рақами 77 Ҳамид Ғуломӣ ва рақами 5 Насратшоҳ Исмоилов мебошанд. Сармураббии даста Муродулло Алиқулов. Ба навбат он бозигароне ки вориди майдон мешаванду ҳамтимони худро иваз мекунанд, ҳатман дар бораи онҳо низ баъдан гуфта мегузарем. Панҷгонаи аввали бозигарони Истиқлол аз нафарони зерин иборат аст. Дар хади дарвоза рақами 2 Куан Дуарте Диас, рақами 14 капитани даста Дилшод Саломов, рақами 21 Рамирес Усугаҷони, рақами 11 Хосе Пахарро ва рақами 8 Муҳаммад Афғонов. Сармураббии даста Александр Забирадзе аз кишвари Гурҷистон аст.
Саломов. Паси ӯ ба дарвозабон. Кауан Дуарте Диас. Акнун боз як ирсоли дигар ба канори рост ва аз он ҷо зарбае ки мо шумо дидем зуд аз сӯи хушбахти Соев бартараф карда шуд. қоидаи бозӣ дар маркази майдон вайрон карда мешавад. Зиддин Асадшоҳ Исмоилов қоида вайронкуниро мо дидем. бозигарони дигаре ки ба майдон баромаданашон мумкин аст дар ҳайати дастаи артиш инҳо: рақами 2 Талабшоҳ Файзов, рақами 14 Насим Шарипов, рақами 19 Мавсар Давлатов, рақами 13 Анушервон Соибов, рақами 17 Сабзали Сабзалиев, рақами 9 Ҳикматулло Шаропов, рақами 10 Муҳаммадҷони Асламхон, рақами 11 Рамз Амрохонов ҳастанд. ҳатман мо ба навбат ба майдон ворид шудани ин бозигаронро хоҳем дид. махсусан бештар Муҳаммадҷони Асламхон, Рамз Амрохонов, Насим Шарипов, Сабзали Сабзалиев, Мавсар Давлатов метавонанд вориди майдон шуда ба ҳамтимони худ кӯмаки бештар расонанд. ва дар ин баробар аз ҳайати захиравии дастаи Истиқлол метавонем бигӯем боз ҳастанд чеҳраҳое ки ба бозӣ ворид шуда барои беҳтар шудани рафти бозии ҳамтимони худ метавонанд кӯмак расонанд. инҳо дарвозабон Анушервон Қурбонзода, рақами 1 рақами 7 Баҳодур Хоҷаев, рақами 6 Раҳмонали Шарипов, рақами 9 Шаҳриёр Ҷумахонзода, рақами 77 Игор Тиаго ва рақами 88 Муис Замонов. албатта чаҳоргонаи дуюм ин аст: Баҳодур Хоҷаев, Раҳмонали Шарипов, Игор Тиаго асосан иборат хоҳад буд. навбат ба навбат Александр Забирадзе онҳоро вориди майдон мекунад. зуд партофти тӯб ба хатти ҳамла буд аз сӯи дарвозабони дастаи артиш, аммо дар ҳолати қаблӣ тавре мо дидем Амирҷон Раҳимов ҳоло тайёр набуд барои қабули тӯб. бо ҳамин тӯб маҳз бо расиш ба ӯ аз майдон берун шуд. ин ду даста қаблан дар марҳилаи якуми чемпионат байни ҳам бозӣ карданд. дар даври панҷум бозӣ сурат гирифта буд ва дар ҳамон дидор Истиқлол 3-0 ҳарифи худро шикаст дод. голҳоро Лукас Араухо, легионер, ва боз ду гол дигарро дарвозабон ки ӯ низ легионер аст, Кауан Дуарте Диас ба ҳадаф расониданд. бисёр зебо инҷо мегузарад бозигари дастаи Истиқлол ва баъдан қоидаи бозӣ вайрон шуд. тавре мебинед Некрӯз Идиев қоидаи бозиро вайрон кард. аз байни пойҳои ӯ тӯбро бисёр зебо гузаронд бозигари Истиқлол дар лаҳзаи қаблӣ. ва сипас мо шумо қоида вайронкуниро дидем. ҳоло аз ин вазъияти стандартӣ чӣ гуна истифода мебаранд бозигарони меҳмон? инам ҷолиб аст. зарбаи бисёр қавӣ, аммо баргардонида шуд, зеро тӯб ба нафаре ки дар девори дифоӣ қарор дошт бархӯрд баъд аз зарбаи задаи Раҳмонали Шарипов. тӯбрабои навбатии бозигарони дастаи Истиқлол ва инҷо ҳам пеши роҳи зарба гирифта мешавад. андаке садгузорӣ буд аз сӯи бозигари дастаи артиш ва дар натиҷа тӯб аз майдон берун шуд. зарбаи на он қадар қавӣ, вале инҷо мо тавре мебинем фурсат пайдо мешавад барои Раҳмонали Шарипов, аммо ӯ ҳам натавонист дар лаҳзаи қаблӣ ба самти дарвоза бевосита тӯбро равон кунад. тартиби баргузории мусобиқа дар мавсими имсолаи Суперлигаи футзали кишвар фикр мекунам барои бисёриҳо фаҳмо ҳам ҳаст. баъд аз он ки дар ду марҳила дар маҷмӯъ
дар 14 давр рақобатҳо ҷамъбаст мешаванд. сипас моро марҳилаи плей-офф интизор аст. ду дастае ки ҷойҳои якуми дуюмро мегиранд мустақиман ба даври нимниҳоӣ роҳхати худро ба даст хоҳанд овард. ду дастае ки охирин мешаванд аз идомаи нерӯсанҷиҳо ҳазф мегарданд ва 4 дастае ки дар мобайн ҳастанд. аз зинаи сеюм то шашум онҳо байни ҳам бозиҳои даври 4 якниҳоиро барпо мекунанд ва тимҳое ки ғолиб мешаванд ба даври нимниҳоӣ роҳхат ба даст меоранд. инҷо фурсати бисёр хубе буд, аммо зарбаи задаи Рамирес Усугаҷони хато рафт. қоидаи бозӣ вайрон шуд. каме дер кард Раҳмоналӣ Шарипов ва пои ҳарифро зер намуду дар натиҷа мо тавре дидем Амирҷон Раҳимов афтид. хушбахти Исоев инҷо акнун партофтию ба хатти ҳамла натиҷа намедиҳад. тавре медонед дар мавсими имсола дар ҳайати бошгоҳи футзали Истиқлол тағйиротҳо бениҳоят калон буд. чандин бозигароне ки давоми солҳои охир асоси бошгоҳи мазкурро ташкил медоданд аз даста рафтанд. инҷо фурсати навбатӣ ҳаст ва бубинед ин вазъият чӣ гуна бартараф мешавад. пай дар ҳам яке паси дигаре имкониятҳои хуби голзанӣ барои Истиқлол ба миён меояд, аммо ин бор садгузории бисёр хуби Муҳаммадҷони Асламхон боис бар он шуд то вазъият бартараф карда шавад аз ҷониби бозигарони Артиш. дарвозабон хело ҳам пеш омадааст Куан ва акнун ин ҳуҷум тавре мебинед тавассути канори рост роҳандозӣ шуд, аммо натиҷа надод. зери фишори ҳариф ба хато роҳ медиҳад Рамзан Рохонов. аут ба фоидаи Истиқлол. ва бубинед чӣ гуна партофти тирвори тӯб дар лаҳзаи қаблӣ сурат гирифт аз ҷониби Баҳодур Хоҷаев, аммо онҷо ҳамдастаҳояш набуданд. садгузории бисёр хуб, вале баъдан қоидаи бозиро бозигарони Истиқлол вайрон мекунанд. зидди Ҳикматулло Шаропов мо тавре дидем дар лаҳзаи қаблӣ қоидаи бозӣ вайрон шуд. ту ба ихтиёри бозигарони дастаи Истиқлол гузашт. на ҳамагӣ барои чанд лаҳза буд. Рамзан Рохонов тӯбро ба ихтиёри ҳамдастаҳояш баргардонд. боз инҷо талошҳои навбатии дастаи Артишро мебинем. аут ба фоидаи дастаи мизбон аст. норӯзигии Забирадзеро аз шогирдонаш метавонед бубинед. хуб, таҳаввулот ва дигаргуниҳои бузург буд дар ҳайати дастаи Истиқлол ки болотар гуфтем. қисми зиёде аз бозигароне ки бозигарони ҳатто меҳварӣ ҳам буданд. инҷо қоидаи бозӣ вайрон шуд ё на? ҳуҷум идома меёбад ва гол. ҳуҷум идома меёбад ва гол. ҳисоб кушода шуд ба ин тартиб бо талошҳои бозигари рақами 7 Баҳодур Хоҷаев. тавре мо дидем Истиқлол дар ҳисоб ба пеш мебарад. дақиқаи 7-уми бозӣ ва гол ҳам ба қайд гирифта шуд. инҷо махсусан саҳми
бозигари дигари бо таҷриба Раҳмоналӣ Шариповро бояд махсус ёдовар шавем. маҳз ӯ буд ки дар лаҳзаи қаблӣ баъд аз тубрабоӣ имконияти мусоидро барои ҳамдастааш ба вуҷуд овард. боз ҳолате ки тубро бозигарони Истиқлол гирифтанд, аммо маълум мешавад баъдан Рамзан Рохонов қоидаи бозиро вайрон накардааст. бибинед дарвозабон дар чӣ ҳолати мушкил буд, аммо хушбахти Исоев аз ин вазъият баромад. ҳоло ҳам фишори бозигарони Истиқлол давом дорад. онҳо тубро мегиранд. на ҳамагӣ барои чанд лаҳза буд. аксу ҳуҷуми дастаи Артиш ва аут ба фоидаи онҳо. туба бозидар оварда шуду дарҳол зарбаро ҳам дидем, аммо ин зарба тавре мебинед натиҷа надод. ҷои ёдоварист ки Истиқлол дар умум ҳайати худро аз ҳисоби ҷалби бозигарони ботаҷриба аз як тараф агар мустаҳкам карда бошад, аз ҷумла тавре мо мебинем Дилшод Саломов, Баҳодур Хоҷаев, Умед Кузиев бар ин бозигароне ки узви тими миллии кишвар буданд ба ҳайати ин бошгоҳ дар равзанаи гузариши зимистона пайваст шуданд ва дар қатори онҳо чанде аз бозигарони дигари ҷавон ҳам ба ҳайат ҷалб карда мешавад ки барои беҳбудии натиҷаҳо саҳми худро мехоҳанд гузоранд. аз сӯи дигар легионерҳои хубу дорои касбияти баланд мисол аз Бразилия ба бошгоҳи Истиқлол омаданд. маълум аст ки ин ҳама таҳаввулот ва дигаргуниҳо ба якгурагӣ натиҷа намедиҳад. вақт лозим аст барои беҳтар шудани ҳамдигарфаҳмӣ, барои хубтар ба роҳ мондани ҳамоҳангӣ. аз ин рӯ ҳоло агар мо ба натиҷаи умумие ки бошгоҳи Истиқлол дорад таваҷҷӯҳ кунем, пас онҳо дар сегонаи пешсафон ҳастанд. бо Сипар ки яке аз рақибони дигари асосии онҳо баҳри ин гуна қаҳрамонӣ аст, баробар имтиёз доранд. қабл аз шурӯи даври даҳум ҳарду 19 имтиёзӣ доштанд. вале дастаи Сорокампания пешсафи мутлақ ва ягона аст. онҳо дар мавсими ягон бозие нест ки дучори бохт шуда бошанд. Сипару Истиқлол ду дафъаи дучори шикаст шуданд. ба ин тартиб муборизаҳо ҳоло дар пешанд. мо дар мавриди тартиби баргузории рақобатҳои Суперлига дар плей-офф болотар гуфта гузаштем. талошҳои асосии Истиқлол аслан барои он равона шудааст то ба нимниҳоӣ рохат пайдо кунад, яъне соҳиби рохати мустақим шавад бироста ба даври нимниҳоӣ ва баъдан мубориза асосан барои роҳ ёфтан ба финал боз ҳам ҷаззобу диданитар сурат хоҳад гирифт. як зарба аз дур аз сӯи хушбахти Исоев буд, аммо дарвозабон Кауан Дуарте Диас онро бартараф кард. зарбаи задаи Насратшоҳ Исмоилов натиҷа надод. Исмоилов, хушбахт Исоев боз ҳам ба Исмоилов пас медиҳад. дар нимаи майдони ҳариф боқӣ мемонад дарвозабон. аз ин рӯ дар ин гуна лаҳзаҳо бемамоният ба ӯ пас додан мумкин, вале мавқеи озод нест. хушбахт Исоев ҳам риск карда пеш рафтанӣ нест. акнун дарвозабон ба қафо баргашт. Насратшоҳ Исмоилов пас ба канори рост, Некуз Идиев, паси ӯ
идомаи ҳуҷумро мебинем ва зарбаи задаи Ҳамид Ғуломӣ натиҷа надод. Тӯбро бозигарони Истиқлол гирифтанд. ва ҳангоми пас додан иштибоҳ кард дар лаҳзаи қаблӣ Раҳмоналӣ Шарипов. Ҳамид Ғуломӣ на ӯро дар лаҳзаи қаблӣ тавре мо дидем, бо вуҷуди он ки хост бо истифода аз дриблинги худ аз ҳариф гузарад, аммо комёб нашуд. Хосе Пахарро аз ӯ тӯбро гирифт. бисёр зебо инҷо таркибороие доштанд бозигарони дастаи артиш, аммо то ба нуқтаи ниҳоӣ нарасид, зеро дарвозабон Кауанду Артедиас зуд пай бурду ҳолатро бартараф карда тавонист. Ҳамид Ғуломӣ паси ӯ ба канори муқобил инҷо қоидаи бозӣ вайрон мешавад. тавре мебинем зидди Амирҷон Раҳимов дар лаҳзаи қаблӣ қоидаи бозӣ вайрон шуд. Исмоилов паси ӯ ва зарбаи бениҳоят қавӣ капитани дастаи артишро мо шумо дидем. Муҳаммадҷони Асламхон бо пои чап ин зарбаи маҳкаму қавиро зад ва дарвозабон Кауанду Артедиас онро бартараф намуд. боз як ирсоли дигар фурсат ҳаст барои зарбазанӣ. Ҳамид Ғуломӣ зарба зад, вале натиҷа надод. Аксулҳуҷуми бисёр зебои дастаи Истиқлол ва ин фурсатро хушбахт Исоев бартараф мекунад. шодию хурсандии ӯро дуруст дарк мекунед шумо бинандагони гиромӣ, зеро аз вазъе ки ба миён омада буд ва эҳтимол дошт ба гол ҳам оварда расонадан ҳамун ҳуҷуми қаблии дастаи Истиқлол, ӯ ҳамтимонашро наҷот дод. Муҳаммадҷони Асламхон тӯбро нигоҳ медорад. Асадшоҳ Исмоилов. Ҳамид Ғуломӣ боз ба Муҳаммадҷон пас медиҳад. Акнун тавассути канори чап Рамз Амрохонов вазъияти хатарнок метавонад ба миён ояд ва бубинед ки Ҳамид Ғуломӣ албатта то ҷои дуруст ишора мекунад. Ба мавқее ки дар кор буд он ҷо бояд пас сурат мегирифт, зеро барои зарбазанӣ он мавқеъ мусоидтар буд. пас бошад каме хато рафт дар лаҳзаи қаблӣ аз сӯи Амирҷон Раҳимов. тӯб ба даст расид, бале рафти бозӣ манъ карда шуд. зарбаи бисёр қавӣ, аммо мо тавре мебинем ин зарба ҳамзамон хато буд. Дилшод Саломов, капитани тими миллии кишвар ки акнун бозигари дастаи Истиқлол аст, шурӯъ аз мавсими кунунӣ зарбаи қаблиро иҷро кард. тӯб аз майдон берун мешавад. иштибоҳи худро қисман ҳам бошад ҷуброн кард дар лаҳзаи қаблӣ. тавре мо дидем
Насачо Исмоилов инҷо боз як хатои дигар аз сӯи ӯ ва бубинед чӣ гуна аз назди пояш дар сеяки аввали нимаи майдони Артиш тӯбро мегиранд истиқлолиҳо ва баъдан зарба ҳам мезананд. ин хатоҳо, ин иштибоҳҳо бисёр гарон афтиданаш мумкин аст ва фикр мекунам ишораҳои сармураббии Муродулло Алиқулов маҳз аз ин ҷиҳат дурустам ҳастанд. хатоҳое ки метавонем бигӯем маргбор ҳастанд дар ин гуна лаҳзаҳо аз сӯи махсусан бозигари охирин вақте сурат мегиранд. имкони наҷот додан барои дарвозабон ҳам хело кам мемонад. аут ва фоидаи дастаи Артиш. хело зебо буд ин ҳуҷуми дастаи Истиқлол, махсусан ҳаракатҳое ки дар маркази майдон сурат гирифт, баъдан пас ба Муҳаммад Афонов, аммо Афонов тӯбро аз даст дод. акнун талошҳои ӯ ва ҳамдастҳои дигараш барои баргардондани тӯб инҷо самар медиҳад ва мо тавре дида истодем аут ба нафи Истиқлол таъин шуд. Хосе Пахаро вариантҳои муносибро дар пеш надид, маҷбур шуд ба қафо пас диҳад. тавассути канори рост ҳоло ҳуҷуми навбатии дастаи Истиқлол ба роҳ монда шуд. боз ҳуҷум ба канори чап мекӯчад. аз Насратшоҳ Исмоилов тӯбро мегирад. Дилшод Саломов ба қафо баргашта хело хуб кӯмак расон ба ҳамдастаояш. Саломов инҷо ҳуҷум давом дорад бо иштироки бозигарони дастаи Истиқлол ва бубинед дар ниҳояти кор ин вазъиятро дарвозабон Хушбахти Исоев бартараф мекунад. имконият барои Рамирес пайдо шуда буд, аммо мавқеи зарбазанӣ барои ӯ бениҳоят мушкил буд. каме осеб гирифтааст Хушбахти Исоев. самзарбаи кунҷӣ ба фоидаи Истиқлол. зуд тӯб ба бозӣ дароварда шуд, аммо имконияти зарбазанӣ пайдо намешавад ва довар тавре ишора мекунад аут ба фоидаи Истиқлол аст. баъд аз он ки дар оғози бозӣ чандон шиддати баланд надошт дидори дастаҳо, ба оҳистагӣ метавонем бигӯем суръати бозиам баланд шуд ва шиддатнокии рақобат низ афзуд. инҷо боз бозигарони Истиқлол тӯбро ба худ баргардониданд. имкони идома додани ҳамла барои Хосе Пахаро дода нашуд. каме барои Артиш мушкил аст ин лаҳзаҳо, зеро онҳо ба дифоъ менишинанд ва Истиқлол бо каме бартарӣ бозӣ карда истодааст. зарбаи бисёр қавӣ ва бубинед ки чӣ ҳолате ба миён меояд. як ҳаракати ғайриоддӣ ва зарбае ки шояд аслан мунтазир набуд Хушбахти Исоев боис бар он шуда истодааст. мо голи дуюми дастаи Истиқлолро бубинем. дақиқаи 16 бозӣ ва Хосе Пахарро ба задани ин гол муваффақ шуд. бори дигар албатта дар лаҳзаҳое ки мо саҳнаи такрориро мебинем, ҷолибияти гол фикр мекунам беҳтару хубтар ба назар мерасад. инҷо футболбозони Истиқлол тӯбро боз ба худ баргардониданд, вале дар анҷом бахшидани ҳуҷум Муҳаммад Афонов комёб нашуд.
каме баъдтар метавонем бигӯем ин лаҳзаҳо ба сардаргумӣ омадаанд бозигарони дастаи артиш дар лаҳзаҳое ки чандон мушкил нест баъзан вақт хатоҳои оддитарин аз сӯи онҳо ба назар мерасад. зуд тӯбро аз даст дода истоданд ва ин ба рафти бозӣ таъсири худро расонида истодааст. тӯб бо расиш ба Раҳмоналӣ Шарипов аз майдон берун шуд. боз тӯб ба ихтиёри бозигарони Истиқлол бармегардад. Баҳодур Хоҷаев, Раҳмоналӣ Шарипов, Хоҷаев инҷо ӯ тӯбро гузошт ба ҳамдастааш. Дарвозабон Кауан Дуарте Диас, ин партофти ӯ натиҷа намедиҳад. Шарипов, Хоҷаев, Дилшод Саломов аз канор ба марказ омаду сипас пас дод, аммо ҳамдастааш натавонист ҳамларо давом диҳад. тавре дӯстони гиромӣ, мо болотар гуфтем дар марҳилаи якуми чемпионат вақте дар даври панҷум ин ду даста бо ҳам бозӣ карда буданд, онҷо 3-0 Истиқлол ғалаба карда буд дар хонаи худ. инҷо фурсати беҳтарин барои дастаи артиш, аммо имкониятро Насратшоҳ Исмоилов истифода карда наметавонад. 1-1 баромада буд бо дарвозабон, лек дар дуэл бо Кауан Дуарте Диас ноком шуд Насратшоҳ Исмоилов. Саломов зери фишор қарор гирифту хато кард, аммо аз Ҳамид Ғуломӣ баъдан Баҳодур Хоҷаев тӯбро мегирад. боз тӯб ба ихтиёри бозигарони дастаи артиш баргашт. як чанд лаҳзаи рақобати пуршиддатро дар маркази майдон мо шумо дидем. фишори дастаи Истиқлол зиёд шуд, аммо артишиҳо аз ин ҳолат баромаданд ва ҳатто зарба ҳам буд, вале ин зарба тавре мебинед баъд аз он ки тӯб аз майдон берун шуд сурат гирифт. аз ин рӯ ҳоло аут аст ба фоидаи Истиқлол. Ҳамид Ғуломӣ пас ба дарвозабон, Хушбахтӣ Соев акнун аз ин вазъият баромада наметавонанд боз ҳам бозигарони артиш. дастаи артиш дар мавсими кунунӣ мо болотар гуфтем ки 13 имтиёз дорад. онҳо аз нӯ бозие ки қаблан доир карданд 4 ғалаба, 1 мусови 4 бохт ба қайд гирифтанд, 32 гол заданду 22 гол ба дарвозаи худ сар доранд. ин омор то бозии имрӯза буд. албатта баъд аз ҷамъбастӣ рақобатҳои даври даҳум боз омори мазкур тағйир ҳам меёбад. фурсати хубе ҳам пайдо мешавад ва голи сеюми бозигарони дастаи Истиқлол акнун ин лаҳзаҳо ба қайд гирифта мешавад ва голи сеюмро Дилшод Саломов ба ҳадаф расон дар дақиқаи 19-уми бозӣ. ҳолатро бубинед, худи Дилшод Саломов сараввал пас дод ба Баҳодур Хоҷаев, ирсоли ӯ ба дохили ҷаримагоҳ, аммо як бозигари артиш тӯбро бармегардонад. рост тӯб ба назди Саломов омад ва ӯ бо як зарбаи қавӣ ба дарвоза тӯбро равон кард. инҷо як фурсати дигар барои истиқлолиҳо ва бубинед чӣ вазъияти мушкиле барои дарвозабони дастаи артиш аст ки Хушбахтӣ Соев ин ҳолатро рафт кард.
ва мо шумо ҳамон тавре мебинем ин лаҳзаҳо акнун дар ҳамбарҳамӣ бештар мешаваду боз ба задани як голи дигар бозигарони Истиқлол ноил шуданд. Голи чоруми онҳо ҳоло метавонед бубинед. баъд аз зарбаи задаи Хосе Пахарро ба миён омад. аз зарбаи кунҷӣ ҳамватани ӯ Рамирес тӯбро ба бозӣ даровард. паси дақиқ ба Пахарро ва мо тавре мебинем ин бозигар дубл мекунад. дар дақиқаи 19 аллакай 2 гол ба ин тартиб сабт мешавад ва Хосе Пахарро аввалин нафаре аст дар дидори имрӯза ки 2 гол ба дарвозаи ҳариф равон кард. тайм-аут гирифт мураббии дастаи Артиш, зеро вазъи ба миён омада ӯро бевосита ба ин ҳолат маҷбур кард, чун рӯҳан бозигарони дастаи Истиқлол бартарии калон пайдо карданд. ин ҳамон голи дуюм буд ки метавонем бигӯем таъсири зиёд расонд ва бубинед Пахарро чӣ гуна хунсардона ҳаракат мекунад. ба ин су назар меандозад, мебинад ки вариантҳои муносиб нест. худ барои зарбазанӣ мавқеи мусоидро пайдо кард, аз байни ду кас холигиро дид ва Пахарро ба хулоса омад ки инҷо метавон ҳуҷумро ҷамъбаст кард. бо як зарбаи дақиқ ба худ эътимод дорад, бовар дорад. кунҷи наздики дарвозаро холӣ дид. хушбахт Исоев ҳам наҷот дода натавонист. бо ҳамин яке аз зеботарин голҳои дидори имрӯзаро ӯ ба ҳадаф расонд. қоидаи вайрон мешавад. бале, баъд аз он ки тӯбро аз назди пои Муҳаммаҷони Асламхон дур кард Рамирес, андаке ба ӯ бархӯрд капитани дастаи Артиш. ҳоло саҳнаи такрориро диданатон мумкин. аз ҳамин чизро ба эътибор мегирад довар. бо чунин бартарии бузург ҷамъбаст кардани нимаи аввал, боз ҳам эътимоду боварии Истиқлолро ба комёбии ниҳоӣ бештар хоҳад кард. ва аслан Артиш маҷбур мешавад шояд барои оне ки ба задани голи шармшикан даст ёбад, ба пеш равад, каме фаъол бошад. аммо ин баръакс ба фоидаи Истиқлол боз мавқеъҳои дигари холиро метавонад ба вуҷуд орад. аз ин рӯ артишиёро акнун лозим меояд махсусан ба нимаи дуюм қабл аз ҳама аз дидои рӯҳиву равонӣ хубтар омода шаванд ва баъдан кӯшиш кунанд то андаке дигаргуние ба ҷараёни бозӣ ворид намоянд, зеро ба ин тартиб дар хонаи худ бо ҳисоби бузург мағлуб шудан шояд чандон шоиста ҳам нест. мебинем дар нимаи дуюм боз чӣ гуна бозӣ пешниҳод мекунанд дастаҳо. ҳоло то анҷоми нимаи аввал сонияҳои ба шумор боқӣ мондаанд. дар фосилаи 3 дақиқа инҷо боз як зарбаи дигар ва Пахарро зарба зад, аммо хушбахти Исоев ин зарбаро бартараф кард. дар фосилаи 3 дақиқа байни дақиқаи 16 то 19 3 гол буд. махсусан дар дақиқаи 19 2 гол аз сӯи бозигарони Истиқлол зада шуд ва бо ҳамин дӯстони гиромӣ мо тавре дидем чунин бартарӣ дар поёни нимаи аввал боис барон шуд то ҳисоб хело ҳам бузург шавад 4-0. акнун тайм-аут мегирад сармураббии дастаи Истиқлол. ҳамагӣ 1 сония боқӣ мондааст, аммо мехоҳад бубинед мураббӣ аз ин ҳолат ҳам самаранок истифода барад. 1 аут, шояд бо 1 зарба онро ҷамъбаст кунӣ, вақт кифоя хоҳад буд, аммо ба бештар аз ин дигар имконият нахоҳад буд барои Истиқлол. аз ин рӯ мураббӣ қаблан нақшаҳову барномаҳои хосае дорад, тарҳрезӣ кардааст барои чунин ҳолатҳо. ҳоло мебинем ки бозигарони Истиқлол аз ин истифода карда метавонанд ё на. тамом, дар ин лаҳзаҳо нимаи аввал ҷамъбаст мешавад бо бартарии мутлақи дастаи Истиқлол 4-0 қисми якум хотима ёфт.
бори дигар дуруд мегӯем ба якояки шумо бинандагони гиромӣ ва ихлосмандони риштаи футзал. гузориши мустақими мо аз ҷараёни қисми дуюми бозӣ бо иштироки дастаҳои клуби марказии варзиши Артиш ва Истиқлоли Душанбе манзури шумо мешавад. Ин бозии даври даҳуми Суперлигаи футзали Тоҷикистон аст, ки дар маҷмӯаи варзишии донишгоҳи миллии Тоҷикистон баргузор шуда истодааст. хуб, баъд аз хотимаи нимаи аввал ҳисоб 0-4 бартарии калони дастаи Истиқлол дида мешавад ва мо тавре мебинем дар ҷараёни нимаи аввал истиқлолиҳо тавонистанд 4 голи беҷавоб ба дарвозаи ҳариф равон кунанд. голҳоро Баҳодур Хоҷаев дар дақиқаи 7, сипас дар дақиқаи 16 Хосе Пахарро, баъдан дар дақиқаи 19 Дилшод Саломов ва боз ҳам як бори дигар Пахарро ба ҳадаф расониданду бо ҳамин ҳисоби умумӣ 4-0 шуд. бо шурӯи қисми дуюм ҳаятҳоро мехостам як бори дигар барои шумо гуфта гузарам. инҷо вазъияти хатарнок ба миён омад, аммо садгузории дифогари Истиқлол боис шуд то туба аз майдон берун барояд. зарбаи кунҷӣ ва ин бор Некруз Идиев акнун мехоҳад аз ҳайати дастаи Артиш тӯбро ба бозӣ дарорад. ҳоло фурсат барои зарбазанӣ ба миён меояд, аммо зарбаи задаи Амирҷон Раҳимов тавре мову шумо дидем натиҷа надод. хуб, панҷгонаи аввали дастаи Артиш аз бозигарони зерин иборат аст. дар хари дарвоза рақами 76 Хушбахт Исоев, рақами 7 Амирҷон Раҳимов, рақами 12 Некруз Идиев, рақами 77 Ҳамид Ғуломӣ ва рақами 5 Насратшо Исмоилов. сармураббии даста Муродулло Алиқулов. ба навбат бозигарони дигар аз ҳайати захиравӣ вақте ба майдон оянд ҳатман дар бораи онҳо гуфта мегузарем. панҷгонаи аввали дастаи Истиқлол бошад. аз дарвозабон рақами 2 Кауан Дуарте Диас, рақами 14 Дилшод Саломов, рақами 21 Рамирес Усугаҷони, рақами 11 Хосе Пахарро, рақами 8 Муҳаммад Афғонов иборат аст ва дар навбати худ бозигарони дигарро ҳам хоҳем гуфт ҳангоме ки онҳо вориди майдон мешаванд. сармураббии даста Александр Забирадзе, ҳамин мутахассиси Гурҷи Табор, ки давоми чанд соли охир дар чемпионати кишварамон фаъолият дорад ва бисёр натиҷаҳои босамарро ҳам ҳангоми фаъолияти қаблии худ дар дастаи Истиқлол ба даст оварда буд. Ҳамид Ғуломӣ комёб намешавад. Баҳодур Хоҷаев ва зарбаи задаи ӯ натиҷа надод. Насратшо Исмоилов. идомаи ҳуҷум аз сӯи бозигарони дастаи Артиш чандон самараовар набуд. Баҳодур Хоҷаев паси ӯ намегузарад ба канори рост. бояд эътироф кунем ки дақиқаҳои поёнии нимаи аввал бисёр мушкил буд барои Артиш. пай дар ҳам ҳуҷумҳо, вазъиятҳои хатарнок бо иштироки дастаи Истиқлол бар замин, хатоҳои худи бозигарони ин тим ба он оварда расонид ки чунин бартарии калон ба миён омад. аслан Артиш ҳам фурсатҳо дошт, махсусан дар 10 дақиқаи аввали қисми якум, аммо аз имкониятҳои худ онҳо истифода бурда натавонистанд. дарвозабон зарбаҳои бисёр қавӣ дорад. Кауан Дуарте Диас ва баъд аз зарбаи ӯ ҳоло тӯб ба бозигари Артиш расида аз майдон берун шуд. ҷои ёдоварист ки дар бозии қаблии ин ду тим Кауан Дуарте Диас ба задани 2 гол муваффақ шуда буд. инҷо акнун бибинед чӣ ҳолате ба миён меояд. Муҳаммаҷони Асламхон, рақами 10 капитани дастаи Артиш ба майдон баргашт ва дар лаҳзаи қаблӣ ӯ ба дарвозабони худ Хушбахт Исоев кӯмак кард то ҳолати ба миён омада бартараф карда шавад. Раҳмоналӣ Шарипов рақами 6 дар ҳайати дастаи Истиқлол аст, ҳамчунин рақами 9 Шаҳриёр Ҷумахонзода ин лаҳзаҳо дар майдон ҳаракат мекунад. рақами 7 Баҳодур Хоҷаев ва як бозигари дигар, ин рақами 8 Муҳаммад Афғонов аст, ки аслан узви
чаҳоргонаи якум мебошад Муҳаммад Афғонов дар бозии имрӯза. зарбаро мебинем, вале пеши роҳи ин зарбаро акнун Амирҷон Раҳимов гирифт. чанд бозигари ҷавону соҳиби истеъдод дар ҳайати дастаи артиш ҳам ҳунарнамоӣ доранд. намин минвол агар ҳунарнамои онҳо идома ёфта гирад, ҳатман таваҷҷӯҳи мураббиёни бошгоҳҳои дигар ва ҳамчунин мунтахаби кишварро ҳам метавонанд ба даст оранд. дар лаҳзаи қаблӣ мо зарбаи задаи Шаҳриёр Ҷумъахонзодаро дидем, ки тӯба аз паҳлӯи дарвоза гузашта аз майдон берун шуд. боз тағйирот дар ҳайати дастаи Истиқлол. Рамирес бармегардад. умуман чаҳоргонаи асосӣ дигар бора дар майдон аст гӯем, шояд хато нахоҳад буд. На, медонед инҷо чаҳоргонаи омехта гӯем дар хоҳад буд, чунки Раҳмоналӣ Шарипов ва ҳамчунин Баҳодур Хоҷаев аз чаҳоргонаи дуюм ҳамроҳи ду бозигари бразилӣ Рамирес ва Хосе Пахаро дар майдон ҳастанд ва ин вазъиятро ҳамон тавре мо мебинем Раҳмоналӣ Шарипов бартараф мекунад. аксулуҷуми дастаи Истиқлол дар лаҳзаи қаблӣ тавре мо дидем натиҷа надод. хушбахт Исоев пештар меояд, пас медиҳад ба ҳамдастааш, аммо бубинед чӣ гуна ин фурсатро Ҳикматулло Шаропов аз даст дод. дар канор мавқеи озод буд барои ӯ, то ин ки боз ҳам пештар равад Ҳикматулло, аммо тӯбро дуруст қабул карда натавонист дар ҳамон лаҳза. ло Ҳикматулло бо тӯб, Муҳаммадҷони Асламхон аз дур, боз як зарбаи дигар аз сӯи ӯ. дар қисми аввал аз ҳама вазъияти хатарнокро маҳз ӯ бо як зарбаи қавии худ ба миён оварда буд, аммо мо мебинем ин талошҳои капитани даста аслан натиҷа намедиҳад. Баҳодур Хоҷаев, вазъияти хатарнок аст ва инак худи ӯ ин ҳолатро бо гол ҷамъбаст мекунад. Бо пои чап зарбаи бисёр хубу дақиқ аз ҷониби Баҳодур Хоҷаев ва ӯ ҳам дубл карда истодааст. дӯстони гиромӣ, дар дақиқаи 25-ум акнун мо тавре мебинем Баҳодур Хоҷаев гол мезанад. голи якуми ин дидорро ҳам аз ӯ ба ҳадаф расонида буд. ва бинед зовияи диди дарвозабон Хушбахт Исоевро чанд нафар маҳкам мекарданд ва шояд як сабаби асосии оне ки Хушбахт Исоев натавонист ҳамон ҳолатро бартараф кунад, маҳз ба ин рабт ҳам дорад. каме нофаҳмӣ байни бозигарони Истиқлол аммо дарвозабони онҳо Каоан Дуарте ин вазъиятро ислоҳ мекунад.
қоидаи бозӣ вайрон шуд. инҷо акнун баъд аз зарбаи навбатии бозигарони артиш тавбай мебинед туба аз майдон берун мешавад. имкон барои ба ҳуҷум гузаштан барои дастаи истиқлол пайдо нашуд ва дастаи артиш ҳам дар лаҳзаи роҳандозии ҳамлаи худ чандон комёб набуд. ва ин партофти ғалат ва хато ба самти Насратшоҳ Исмоилов имкон намедиҳад то боз ҳам артишиён як ҳуҷуми дигари худро ба роҳ монанд. ҳоло кӯмаки тиббӣ лозим аст ба бозигари дастаи артиш баъд аз бархӯрде ки ба миён омад. мо тавре дидем каме осеб гирифтааст муҳаммадҷони Асламхон. бозӣ идома меёбад дӯстони гиромӣ. ва мо тавре дида истодаем дар роҳандозии ҳамлаҳо аслан дар рафти нимаи дуюми рақобат ҳар ду даста чандон муваффақ нестанд. ин зарбаро бошад дарвозабон хушбахти Исоев бартараф кард. Рамирес Афлонов пас дод ба канори чап. Тубро нигоҳ медорад Пахаро. аз ин ҷиҳат албатта таҷрибаи бениҳоят бузург дорад ин бозигари дастаи Истиқлол ва агар шумо ба голи якуми ӯ дар дақиқаи 16 таваҷҷӯҳ карда бошед, пас худатон бори дигар амин мешавед ки чӣ гуна маҳорати боло дорад ин бозигари бразилӣ. як паси хатои Рамирес боис барон шуд то ҳуҷум бо ҳамин қатъ шавад. Насратшоҳ Исмоилов бошад дар ин муборизаҳо тӯбро аз даст медиҳад.
ду нафар бозигари ҳариф ба ӯ фишор овардан, дар натиҷа тӯбро гирифтанд. хело хуб ҳаракатҳои амирҷон раҳимовро дидем. ҳамдастояш акнун ҳамларо бояд давом диҳанд. Рамз Амрохонов боз ба марказ пас медиҳад. ҳамла идома меёбад, зарба ва гол. Ин лаҳзаҳо акнун як голи шармшикани худро ба ҳадаф мерасонанд. Бозигари дастаи мизбон Некрузидиев ин голро зад. Собиқ бозигари дастаи Истиқлол. ва биёед бори дигар бубинем ҳолате ки ба миён омад. Насратчо Исмоилов ба ӯ пас дод, зарба иҷро шуд аз масофаи дур ва медонед инҷо андаке фикр мекунам рикошет ҳам таъсири худро дошт, зеро тӯб ба Рамирес ва баъдан ба Раҳмоналӣ Шарипов каме расида масири ҳаракати худро тағйир дод ки ин боис бар он шуд то дарвозабон Кауан Дуарте Диас онро баргардонида натавонад. 1-5 каме ҷолиб ҳам шуд рафти бозӣ ва шонси навбатӣ барои дастаи Артиш. қоидаи бозӣ вайрон шуд. бале довар ишора мекунад дар марзи ҷаримагоҳ қоида вайронкунӣ буд. корти зард ҳамчунин ба Раҳмоналӣ Шарипов. биёед ин лаҳзаҳо мебинем ки чӣ гуна қоидаи бозӣ вайрон шуд. тайм-аут мегирад сармураббии дастаи Артиш Муродулло Алиқулов. вазъияти бисёр хуб аст барои дастаи Артиш. ин тайм-аут маҳз ба хотири он буд ки аз чунин фурсати ба миён омада онҳо дурусту самаранок истифода бурда тавонанд. ва ҳоло мебинем зарбаро сурат мегирад. бале ва ту ба тири дарвоза расида аз майдон берун шуд. Некрузидиев рост дарвозаро ба нишон гирифт. андаке дигар боқӣ монда буд то комёб шавад. дарвозабон маҷбур аст ба қафо пас диҳад. дигар вариант барои пас додан ба ӯ нест, чунки бояд аз нимаи майдон тӯб гузарад, сипас ба дарвозабон дар ин ҳолатҳо пасро равон кардан мумкин. ва бозигарони Истиқлол тавассути канори чап хостанд ҳуҷумро баромонанд. мо дар натиҷа дидем зери фишори ҳариф ба хато роҳ доданд.
боз як ишибоҳи дигар аут ва фоидаи дастаи артиш инҷо таъин мешавад. каме фаъолтар шуд тими мизбон, зеро онҳо дарк карда истоданд масъулияти мизбонии худро аз як тараф, аз сӯи дигар ҳисобе ки ҳаст онҳоро водор мекунад то фаъол бошанду ба пеш раванд, зеро бо чунин ҳисоби калон мағлуб шудан дар хонаи худ қобили қабул нест. хушбахт исоев пештар меравад ва хато мекунад ҳангоми пас додан, чун дар канори рост аз ҳамдастовии касе набуд, вале хушбахт ҳам ноилоҷ буд, чунки вариантҳои дигарро бозигарони Истиқлол маҳкам карда буданд. фурсат инҷо пайдо намешавад. Бар замин Муҳаммаҷони Асламхон тӯбро аз даст дод ва бубинед ба қафо баргашта иштибоҳи худро ҷуброн мекунад. пешироҳи бозигари ҳариф Муҳаммад Афғоновро гирифт. имкони зарбазаниро ба ин рақиби ҷавонаш надод дар лаҳзаи қабли Муҳаммаҷони Асламхон. фурсати навбатӣ барои дастаи Истиқлол буд, аммо тавре мо дидем дар ҳамон лаҳза зарбаи задаи Муҳаммад Афғонов исои дарвозабони ҳариф Хушбахт Исоев бартараф шуд. таркиббороии ҷолиберо бозигарони Истиқлол дар лаҳзаи қаблӣ пешниҳод карданд. ва бубинед дар натиҷаи хатои навбатии бозигарони Артиш боз чӣ фурсате барои Истиқлол ба миён меояд. мо такроран метавонем бубинем Муҳаммаҷони Асламхон иштибоҳ кард, тӯбро гирифт Шаҳриёр Ҷумахонзода ва зарбаи бисёр қавии ӯро дарвозабон Хушбахт Исоев бартараф карда тавонист. аслан мо нимаи дуюми рақобатро агар ба ҳисоб гирем баробар аст 1-1 голҳое ки зада шуда дар қисмат бартарии калони Истиқлол дар нимаи аввал тавре борҳо таъкид кардем боис ба пешсафии мутлақи онҳо дар бозии имрӯза шудааст. баъзе аз бозигароне ки хело кам ба майдон мебаромаданд, инак дар дақиқаи охир асои сармураббии дастаи Истиқлол вориди майдон карда мешаванд. мо чанд лаҳза пештар аз ин Муиз Замонов бозигари рақами 88-ро ҳам дар майдон дидем. фурсати беҳтарин аст, як зарбаи аввал бартараф мешавад, аммо баъд аз он
чикор мекунанд дар маҷмӯи бозигарони дастаи артиш? Имрӯз бебандубории зиёд, дар ҳамбарҳамии зиёд аз сӯи онҳо дида мешавад. Рамирес дар дақиқаи 34-уми бозӣ ҳисобро 6-1 кард. таваҷҷӯҳ кунед, аз авт туп ба бозӣ дароварда шуд. хело таркиборои ҷолиб буд бо иштироки раҳмоналӣ шарипов ва Рамирес зарбаи раҳмоналиро дарвозабон баргардонд, аммо баъдан дигар хушбахти Исоев имкон надошт. барои Рамирес ин нахустин гол дар бозии имрӯз аст. ҷои ёдоварист ки Рамирес яке аз чеҳраҳои нав дар ҳайати дастаи Истиқлол аст ва бо фурсати навбатиро барои бозигарони Истиқлол мебинем. Баҳодур Хоҷаев на ин дафъа пеши роҳи ӯро гирифтанд. Пайдар ҳам ду зарба, аммо зарбаи пахарро ҳам бо саргузорӣ бартараф карда шуд. Насратшоҳи Исмоилов пас ба қафо тӯбро нигоҳ медоранд бозигарони дастаи артиш. хуб, ҷои таъкид аст ки Ҷони Рамирес ҳамлагари нави дастаи Истиқлол моҳи июн дар давраи равзанаи гузориши тобистона ба ин тим ҳамроҳ шуд. инҷо қоидаи бозӣ вайрон мешавад ва ин лаҳзаҳое ки пайдар ҳам зарбаҳо буд. як ишораи бозигари Истиқлолро фикр мекунам шумо ҳам дидед ки талаби пеналти вобаста ба расиши туп ба даст дида шуд, аммо аслан дасти бозигари артиш ҳамонҷо ба баданаш хело ҷафз нигоҳ дошта мешуд. гарчанде туп ба даст расида бошад, ҳамонҷо бозӣ бо даст набуд. хуб, баъд аз қоидавайронкунии қаблӣ ҳамчунин корти зард ва бозигари дастаи артиш низ нишон дода шуд. Рамирес бисёр зебо тӯбро равон мекунад. Баҳодур Хоҷаев боз ба ӯ баргардонд. инҷо ҳуҷумро Пахарро ҷанбаст мехост намояд, аммо зарбаи ӯро дарвозабон воқеан бартараф кард. вале дар маҷмӯъ метавонем бигӯем ҳамон ҳуҷум хотима ҳам ёфт. хуб, ба ин тартиб ин бозигар қаблан дар ҳайати бошгоҳҳои чемпионатҳои Колумбия, Боливия ва Узбекистон бозӣ кардааст. акнун Истиқлолро қавӣ намуд ин бозигари бразилӣ. Баҳодур Хоҷаев дар рафти ҳамлаи қаблӣ имкони зарбазаниро пайдо накард. артишиҳо мехоҳанд ҳуҷуми навбатии худро баромонанд, алб ба фоидаи онҳо. Некрузидиев ҳамдасташ Сабзали Сабзалиев боз ба марказ пас дод. дар идома ҳамлаи бароҳмондаи бозигарони артиш ҳеҷ самаре намеорад.
гузариши бисёр хуб инҷо аз сӯи бозигари дастаи Истиқлол дар канори чап. дарвозабон хушбахти суҳбаширои ҳамларо гирифт, аммо мавҷи дуюми он дар роҳ аст. дар ҳати дастаи Истиқлол ин лаҳзаҳо тавре мебинед акнун дарвозабони ҷавон Анушервон Қурбонзода вориди майдон шуд. ҳисобе ки ҳаст мо болотар гуфтем имкон медиҳад ва иҷозат медиҳад ба сармураббӣ то ба чанде аз бозигароне ки аслан на танҳо дар рафти ин рақобат балки дар маҷмӯъ дар мавсими кунӣ дақиқаҳои чандон зиёде надоштанд дар майдон вориди бозӣ шаванд ва беҳтару хубтар набзи бозиро эҳсос кунанд, чун дар бозиҳои баъдӣ тадриҷан баъдан дар мавсимҳои оянда онҳо низ лозим хоҳанд буд ба бошгоҳ, зеро ҳолатҳое метавонад бошад вобаста ба осеби ин он бозигар ки масъулияти асосӣ рӯи шонаи анамин бозигарони ҷавон меафтад. гарчанде афтид, аммо бозигари Истиқлол якилоч карда сӯи дарвоза зарба зад ва хушбахти Соев ҳамон вазъиятро бартараф намуд. дар навбати худ аксилоҷумии бозигарони артиш бо як зарбаи қавӣ ҷамъбаст мешавад ки он тавре мо дидем натиҷа надод. пешироҳи зарбаи Некузидиев гирифта шуд. Пахарро аз ӯ тӯбро мегиранд. бозигарони артиш ҳоло ба ҳуҷум мегузаранд ва бубинед аз Муҳаммадҷони Асламхон чӣ гуна тӯбро мегирад Хосе Пахарро, аммо маълум мешавад бо қоидавайронкунӣ ин корро анҷом додааст. каме асабӣ шуд аслан барои қоидавайронкуние ки қаблан аз ин буд аз сӯи бозигари дастаи артиш ва дар вокуниш ба ҳамон бархурд фикр мекунам Хосе Пахарро дар лаҳзаи қаблӣ каме дағалтар бозӣ кард зидди Муҳаммадҷони Асламхон. вазъияти стандартӣ ин дафъа рӯ ба рӯи дарвоза аст ва медонед шумораи қоидавайронкунии бозигарони дастаи Истиқлол ба марзи 5-торо гузашт. дӯстони гиромӣ, аз ин рӯ ҳоло дабл пеналти ба фоидаи дастаи артиш таъин мешавад ва фурсати бисёр хубе аст то артишиҳо фарқро коҳиш диҳанд дар ҳисоб. ҳамид ғуломӣ бозигари бо таҷриба дар назди тӯб ва мебинем ки аз ин фурсат ӯ чӣ гуна истифода мебарад. дарвозабонро бубинед чӣ гуна ба ӯ муқобилият нишон медиҳад, чӣ қадар пеш мебарояд ва ин ҳама фишорҳои Каоан Дуарте Диас таъсири худро расонд. вазъияти хатарнок аст, аммо хушбахти Соев наҷот медиҳад дастаи артишро. бубинед чӣ фурсати хубе доштанд бозигарони дастаи Истиқлол дар аксулҳуҷум ва ин ҳолати қаблӣ буд ки барои мо иҷрои дабл пеналтиро такроран пешниҳод карданд аз сӯи Ҳамид Ғуломӣ. ду дақиқаи дигар вақт ҳаст. ва аллакай дар поёни ин дидор Муродулло Алиқулов ба хулоса омадааст ки ба ҷои дарвозабон бозигари панҷумро вориди майдон кунад. Насратшоҳ Исмоилов айнан дар ҳамин нақш ҳоло
вориди майдон мешавад. он боризаи асосии талош барои он аст то ҳисоб боз ҳам коҳӣ шавад. оё зуда ин мебароянд ё на? бозигарони дастаи артиш мебинем. дар чунин шакли бозӣ муҳим пайдо кардани мавқеи муносиб барои зарбазанӣ ва таркиборӯии худро ба нуқтаи ниҳоӣ бурда расонидан аст. зеро аз даст додани тӯб ин бисёр гарон меафтад ва вақте дарвоза холӣ аст аз дур бозигарони ҳариф метавонанд онро ба осонӣ мавриди ҳадафи худ қарор диҳанд. игор тиаго бозигари рақами 77 ҳам аз ҳайати захиравӣ акнун дар дақиқаи поёнӣ дидор дар ҳайати истиқлол вориди майдон шуда истодааст. некрузидиев, Насратчо Исмоилов, некрузидиев, Номаҷони Асламхон ва зарбаи задаи Насратчо Исмоилов буд ки хатарнок буд, аммо ду бозигари истиқлол садгузорӣ кард. ҳуҷум идома мебарад. дақиқаи 40 ҷараён дорад дӯстони гиромӣ. боз пас ба худи Насратчо Исмоилов ӯ акнун ба Номаҷони Асламхон тӯбро равон мекунад. некрузидиев, як зарбаи дигар аз сӯи Насратчо Исмоилов, аммо хато. зуд ӯ аз майдон берун шуду, ба ҷояш дарвозабон Хушбахти Исоев баргашт. ва акнун ҳуҷуми бозигарони дастаи истиқлолро мебинем. ҷони Рамирес чӣ гуна зебо бозӣ мекунад ва мехост голро ҳам бисёр зебо ба ҳадаф расонад, аммо Хушбахти Исоев албатта зид баромад. ина шабакаи шояд зиёдатӣ ҳам буд. таваҷҷӯҳ кунед, ана ҳаминҷо чӣ тавр мехост бо ин услуби зебо тӯбро ба дарвоза равон кунад. 15 сонияи дигар боқӣ мемонад ва тайм-аут гирифта шуд. тайм-аут аз сӯи сармураббии дастаи истиқлол гирифта мешавад. ростӣ мо дар поёни нимаи якум ҳам дида будем, вақте ҳатто 1 сония боқӣ монда буд, Александр Забирадзе тайм-аут гирифт. ҳоло 15 сония аст. бо сабаби оне ки баъзе мушкилиҳо ба миён омадааст, дар бозии имрӯза мо шумо Умед Кузиевро намебинем, вале ӯ барои дастгирии ҳамтимони худ дар маҷмӯи варзиши донишгоҳи миллии Тоҷикистон имрӯз қарор дорад. голи ягонае ки ба ҳадаф расонидан бозигарони дастаи артиш аз сӯи некрузидиев буд. собиқ бозигари дастаи истиқлол, мисли ӯ Насратчо Исмоилов ва чанде аз бозигарони дигаре ҳастанд ки таҷрибаи ҳунарнамоӣ дар истиқлолро қаблан доштанд. шарафи дастаи артишро онҳо дифоъ мекунанд. боз ҳам омодагиҳои шогирдони Забирадзе баъд аз тайм-аут натиҷа надод. баръакс артиш ба ҳуҷум мегузарад. 1 сонияи дигар боқӣ мондааст. зарбаро мебинем ва дарвозабон ин зарбаро бартараф мекунад. бо ҳамин бозии даври даҳуми Суперлигаи футзали Тоҷикистон бо иштироки ду дастаи футзали пойтахт, клуби марказии варзиши артиш ва истиқлол хотима ёфт. дар маҷмӯъ 6-1 дар ин дидор пирӯзии калону боварибахши худро ба қайд гирифт дастаи истиқлол. бисёр спас мегӯям ки тӯлони муддат моро ҳамроҳӣ кардед. якҷо бо шумо рафти ин бозиро ман Парвизи Маҳмадамин тамошо кардам. то гузоришҳои баъдӣ комёбу пирӯз бошед. хайр.